ассалому алайкум бардори азиз, апао модарое ки тамошо мекунед, ҳама шуморо хушомадед мегем ба канали Авиакассаи Толибов. имрӯз 29 майи соли 2025 бардори азиз, нарх навои билета дар прямой эфир гуфта мегзарем. марамат дар савол ҷавоб мешавад. бардори азиз, шумо да билет аз куҷо ба куҷо дар кора дар комментарияи прямой эфир нависед, ҳозир хонда ҷавоб мегардонем. ва нафаре ки дар эфир иштирок карда наметавонанд, бардори азиз, шумо метавонед ки номере ки дар рӯи экран дидесин WhatsApp дорад, дар WhatsApp муроҷиат кунед. ба тамоми рӯи дунё билет ҳастад, электронни билет ҳастад. ба Дилипур метавонед муроҷиат кунед. билетҳои шуморо ма худам, яъне ки оформид мекунам лично. Толибов ма худам ҳастам. бардоро билетотона худам мақсад менависам, оформид мекунам. ба Дилипур метавонед билет харидан гиред. хуб, ина марамат кунем бародарҷоно. дар ин суҳбат мекунем, нарх навои билета гап мезанем. ва аллакай рӯзи иди Саиди Қурбонам аниқ шид дар Тоҷикистон. бародари азиз, рӯзи 6 июн эълон шид официально. ба ҳами омади иди Саиди Қурбон ҳама шуморо табрик мегӯем. бардоро муборак шавад ҳами иде ки мебиёяд, ҳамаи мо шумода муборак шавад. хай нархи билетам қимат кардаги ҳастанд. ай Москва рафтана омадан бошад арзон. бардоро касе ки Тоҷикистон Москва сафар мекунад, хеле арзон шудаги. ана рафтан бошад қимат. бардори азиз, хулас каседа ки билет дар кора кадом рӯзе ки набошад, мо кор мекунем, выходной надорем. шанбе якшанберам билет гирифтан мегирем. бардоро душанбе Москва 17,000-17,500 рубл сар мешавад. яъне ки аз Тоҷикистон омадана дар назар дорем. касе ки омадани ҳозир айни замон варианти хуб ай, яъне ки бурд мекуна омаданда арзон аст. бардор ай 17,000 сар мешавад. 17,000-17,500 рубл шуда билетҳои омадан. рафтан бошад ай 30,000 сар мешавад. бардори азиз, озиам пешаид ай 30,000 рубл сар мешавад нархи навои билет. бардори азиз, саволотон бошад марамат нависен, дар эфир ҷавоб мегардонем. нарх навои билета гаптон мезанем. дига саволорам бошад оиди билет, вобаста ба билет бошад, бо нақстар мешавад. барои ки ҳамин соҳаи хмунай, ана ин соҳада бисёртар ответҳо дорем, бисёр маълумотҳо дорем. ба ҳамин хотир саволо вобаста ба ҳамин билет шавад нақс. марамат кунем бардори азиз. ин саволотуна навистан гирем. инҷа бародар смайлик рӯй кардай. хуш омадем бардори азиз. лайкҳоро бигзорен, дастгирӣ кунен эфиромона. марамак куҷо дар кора билет, ай куҷо ба куҷо бардоро гап занед дар эфир. нархи навои билета дида бироем.
خب так. Салом алейкум, брат, хеле созият инҷа салом буде хуб. Ай душанбе Москва ба чанд сум билет, брат? Ҳамира нақша мегӯй. خب نه برادر در واتساپ числоша нагуфтам. шанбе Москва гуфтаю, числоша гуфтагӣ неста. шанбе Москва. Ҳаме 15 уюнда бини ку чанд сум мешава 15? Салом алейкум, брат, хеле созият инҷа салом буде хуб. Ай душанбе Москва. 15 июн душанбе Москва. خب 15 июн. шанбе Москва. پانزدهم июн душанбе Москва. варианти арзон. бардори азиз, душанбе вунуквай 26300 рублей. 26300 рублей. душанбе Москва омадан. ҳаме 15 ва то 25 мая бемина ака. 15 то 25 мартиян душанбе Москва. Так, то 25 мая. ба фикри мо ҳамин нархай, то 25-ам ҳамин нархҳои мардарон. Мам ай душанбе Москва парвоз кардан дар ай душанбе ай Тоҷикистон. Чанд сум ҳам ай 15 июн ай то 25 май чанд сум боша ака? ака як бор дига салому алейкум. ҳамин қа мешавад 26300 рублей мешавад. ҳами 15-ум, 16-ум, 17-умош арзонай. бод агар чизлои болотар шавад бо қимат мешавад нархаш. душанбе Москва ма дидестам акао. душанбе вунуква варианти арзонаш. бардоро душанбе Москва ин ҳамин числои пешаш арзонай. вақте ки июн да 15-ум ёки то 20-умоша бо қимат мешавад. масалан арзонош ҳозир ман шумода гап мезанам. ай ҳама арзонош ин ҳами 30-ум, 31-ум, 1-уму, 2-уму, 3-уму ҳами хел то 4-ума. ай ҳама арзонош вақте ки ай душанбе Москва мебиёед то 4 июн ай. ҳами 30-ум то 4 июна. бо дальши ҳам числа боло кишидан гирад бо 1500, 1500, 2000 ҳам хел қиматши дарафтеста. ҳозир омадан гуфтем ку ай 17000 рубл сар мешавад душанбе Москва. варианти омадан ай 17000 рубл сар мешавад. нами ай 30-ум, 30, 31, 1-ум, 2-ум, 3, 4. масалан ай арзон рӯзи нест дига. душанбе Москва омадам.
инам хеле нархнаво бардорои азиз, ҳабҳоамон дар рӯи ки тамошо мекунед. хуш омадед ҳама каса. бардоро касе ки медурояд як дона лайка бигзорен, дастгирӣ кунен, ку комментариётуна нависен. Амиҷа дар прямой эфир ҳастем ҳозира шуда нависен, хонен саволотун бошад, саволотуна ҷавоб гардонем. ҳай билет қимат шидагия ози мардум мақсад тишина лавид кардаги ҳастам, арзон шавад мегам, баъд мерем. ҳам сезони кор шидагиай, гармиё шидистай, расиялам гармӣ мешавад. Рафтанда ози варианти хуб аст, касе ки раҳакӣ бошад. билетҳои яъне ки душанбе омадан арзон шидагиай, метонен билет гирифта омадан гирем, муроҷиат кунед аз авиакасаи мо ё ай дигар авиакасо, ай дилхоҳ авиакасатон. маромад кунем бародарҷонум. тҷк 20 августа внукова душанбе чанд сум яка? Так, моҳи август оли. Так. 20 августа внукова душанбе 23300 рублей мешад бардар. ҳозирашда ҳамин нарха. баъд бардорои азиз бисёри нафаро мегӯянд ки ака ами мо бестем ждат кунем арзон мешавад, чихе мешавад. Бардоро ин чиз мода маълум нест. агар ин чиз мода маълум мешид, мо шумода гап мезадем ки ҳама каса ждат кунен, ҳамин моҳда арзон мешавад.
این چیزا چیزی هست که ناممکنه این چیزا переугадать کردن. رنگ باد و هوای برداری عزیز یک مثلا نمیشد که گفته یک ماه پس بارون میزند برف میزند مثال چی گپ میشد. برای همه این چیزا ما رو هم نمیدونیم، авиакомпания خشون هم نمیدونن. نگاه میکنن سیتواتsia چی میشد، چی праздника چی میشن رئیسو، همه چیزا رو نگاه کرده خشون نرخ نو میمونن. خنسته که مقصد ما نمیدونیم همین چیزا که کاید ارزون میشه. ابو بکر عبدالرحمتов سامانر دوشنبه 6 میلیون چند سال میشه. مسکو دوشنبه 6 ایون ده از یک دقیقه که 6 ایون 6 ایون از یک دقیقه که так сомон эйр 6 июн як та рейс ҳастаи 33400 рублеяй сомон эйриш. аз жуковский мепарад. варианти арзонуш ҳамияй. москва душанбе, жуковский душанбе мешавад. ана ҳамияй ҳама арзонуш, ай дига арзон надораш сомон эйр. баъд уралский авиакомпания ҳастаи хайва арзонтара. ин российская авиакомпания урал ҳастаи арзонтар. вариант ҳастаи акаи абу бакр. муҳаммад латиф акрамов салом ака 18 июн вунука душанбе чанд сума. ва алейкум салом барда 18 июн. так 18 июн бародари азиз 25100 рубл мешавад. 19 июнда арзонтарай 23300 рубл мешавад бародар. 23300. нуздаҳамда арзонтар мешавад. алло. салом алейкум. ва алейкум салом. Созия катенҷи салом. раҳмат ака, худоро шукр. шумо соз. Ака аз 30 то 31 август ҳам се рӯза. билет киҷо равинем шумо? Тоҷикистон, Душанбе, Дамадед укло. Дамадед. Аз 30 то 1 август 31 се ани се рӯза бин. Чанд сума ака? оз як дақиқа. мо арзон шавбу ки се муздат бекоре залушиде мерем мигам вазмунжа надоштем. оз як дақиқа. корун тувини агустесо мегем барем 29500 мешавад арзонуш ака. кадумаш якумда мешавад Дамадед клуб. ватсап кор меам ватсап чӯта парте мешавам. ин ҳами ватсапе ки занг задесен ҳамида паспорт рӯй мекунин. ана сумшада карта перевод мекунин ака тамом. ма билет шуморо менависем рӯй мекунам, оформ мекунам. якумда 29500 якум адимаям ба фикрмам ки меватам. шаб якум мепарад, соати 10 мепарад ака. саҳари Дамадед клуба саҳари дуюм да чӣ мешавад. бай агар ҳозир гирен ҳамин нарха, не ки агар бо биги ки ма ягон соат ждат мекунам нарх метавона алӣ шавад ка. масалаи чизам ба назар бигирин да. агар да чанд суманам пагар абӣ? пагар қимат ака, беҳад қимат а. имрӯз чанд сум буд? ирӯза на билет нест алака пагада 37600 ай.
37. 31-ш чӣ? 31 да. Так, 31,500. Да, мадед куло. Значит, 29,500 аст, 31. Короче, акачи тайм сурат бра тайм партия мегириш ба. Майлач, ҳамин нарх 4 билета, агар ҳозир партия успеҳ мекунем, акам метавонем гирифта. Мал, якмыш 29,500 аст, якмыш 31,500 аст. Багаж 36 чанд аст. Короче, фаҳмидим шумо акам. Хоб ака. Мал, ташаккур зиёд барои кӯрак. Майлач, саломат бошед. Хоб. Мадина Найса, ака билети Новосибирск душанбе 4 июн. Так, Новосибирск душанбе. Июн. Ого. Нархои аҷоиб, беҳад қимат. Новосибирск душанбе 4 июн 37600 рублей. Ана 5 июн да бошад арзонтар дорад вариант. 5 июн 31500 рубл мешавад. Новосибирск душанбе. Мадина. Абубакр Аҳмад ака, саломат бошед бародар. ҳозир нархҳоам хеле бардорӣ азиз. Апао хоҳарое ки тамошо мекунем, модарое ки тамошо мекунем, дастгирӣ кунед, лайкорам бигзорен. марамат кунед, касе ки билет даркор аст, дар WhatsApp муроҷиат кунед. Маҳмад Латиф, саломат бошед бародар. меҳмон бошем, подписатсия кунем бародарои азиз. ҳамин як рӯз пас ё ҳар рӯз агар тонем эфир мекунем. хулас ҳам ба қадри имкон вақт ёфта эфир мекунем. ҳачмо масал гап мезанем нарх навора дар прямой эфир. билет метавонем харидорӣ кунем ба дили пар бародаро. дар ҳамин система 3 сол шуд кор мекунем, таҷрибаи соз дорем. ба тамоми ҷо билет ҳастем. ҷамшед Саидов, салом бародар. Ва алейкум салом. Билети Москва бухтар 15 то 25 миён мегӯяд. худо нигаҳбон бошад шуморо. Саломат бошед бародарҷон. 15 то 20 июн ҳозир. Так. 15 то 25 июн. билетҳои ҳама арзон. Шереметова Бухтар. Так. 27.
июн. Варианти ҳама арзонуш 26 000 рублей. Ҳами 15 то 25 агар нигоҳ кунем, варианти арзонуш ҳамин мешавад. Кай Ҷамшед 26 000 рублей. Шереметова бохта. Хебарла. Бародари азиз, саволотон бошад маромад нависен. Эфирмона аллакай ним соат мешад. Я ним соати дига дар эфир мешинем. Баъдан эфира ҷамъбаҳс мекунем. Бо мо дар WhatsApp мешин. Касе ки билет гирифтаният муроҷиат кунем, билетотонро гирифта метавем. Паспортотонро рӯй мекунем. Тамом бародари азиз, билетотонро менависем. Ба навбат. Шукоски Душанбе. Сибияги 401 июнда. Сибияги 400. Хорошо. Шарипов. Шарипов Мираҳмад, поезд ака Казанский вокзал, Москва, Тоҷикистон. Поезд надорем бардар, Москва, Тоҷикистон неста. Поезд аста фақат дохили шаҳрҳои Россия. Тоҷикистон надорем бардар. Ёки автобус ҳам бошад, дохили шаҳрҳои Россия фақат.
خوش آمدین برادرای عزیز. کسی که نو داخل میشد خوش آمدین. سوالاتون باشه مرا نویسان گیرین. دستگیری کنیم برادر جونو. یک دونه لایکی را موندان گیرین. مرحمت کنیم برادرای عزیز. سوالات باشه نویسان گیرین. یا میتونه در نمره زنگ زنین صحبت میکنیم удобнее. از همینجا نمره که آخرش 5497 نویسان نخواهین در نمر زنگ زنین گپ میزنیم. اگر که چی باشد لازم باشد مرا زنگ زنین. در این نمره واتساپ حوزه در روی اکران موندگی. пока وقت است در پراموی افیریم. سوالات جواب دادگیم. کسی که میخواد مرا زنگ زنین گپ میزنیم. خب
бардорҷоно я 5 минути дига хай набошам эфирда мешинем, саволо нашуд баъд эфирра ҷамъбаст мекунем. касе ки дар эфир иштирок карда натавонист дар WhatsApp муроҷиат кунем. бардорон нархҳое ки имрӯз гап задем фақат ҳамирӯзада дахл дора. бардоре ки нархи нави билет пурсидан имрӯз 29 май нархҳое ки гап задем ҳамирӯза дахл дора. бардорон нарх метавонад пагада дига шавад. ба ҳамин хотир ин чизам ба назар бигирем ва дуруст фаҳмем. алҳамдулиллаҳ. так меҳрдод навистай ака 25 июн дар чанд сум аз душанбе то Москва. хоб 25 июн душанбе Москва. июн шанбе Москва. так 25 июн дар варианти арзонаш бардори азиз 27000 рубл мешавад. душанбе Москва 25 июнда. муҳаммад зубайдуллоев ва алейкум салом бародар, хуш омадем. муҳаммад зубайдуллоев ва алейкум салом, хуш омадем бародар. ҷабарлел я пирсидестай жуковский душанбе рӯзи бозорда. так шумахе бошад.
O'zi alaykum bardori aziz. Так, рози. Сияга 400. Так, Меҳротош акаҷон то кадом моҳ нарх дида мешавад? Июн, июл дида мешавад. О, мешавад бародарҷон. Июл ҳам ҳаста. Июн, июл. Оз мебинем душанбе Москва гуфтена. Меҳрдод. Бала. Оз мебинем. Душанбе. Так. Душанбе Москва. Моҳи июл даам бародарҷон, август даам бози нархҳоам қимат ҳамун 25,000 боло. 26,500, 27,000 ҳами хел нарх наво. Июл даам ҳами хел. Душанбе ба Москва омадан. Фақат ин нарх ҳамин рӯза дахл дора бародарҷон. Пага мебинӣ ки бо нарх арзон шид ё бо дигар нарх шид. ин нарх навое ки ози мо шумо да мегем фақат ҳамин рӯза да дахл дора 29 майи 2025 сол. хуб бародари азиз, набоша эфирам ҷамъбаст мекунем. раҳмат касе ки даромад лайк монд дастгирӣ кард. бародарҷоно бо кӯшиш мекунем ки эфир бароем ба қадри имкон. худованд нигаҳбонтон. номери ватсап мо дар ҳамин рӯи экран. марҳамат дар ватсап муроҷиат кунед. То соати 11 шаб кор мекунем ба вақти Москва. саломат бошем бародарон.